салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтаракои азиз, як хушхабар дорам. ҳама намуд куртои фасон 100 сомонӣ шидагай то охири навора тамошо кунед, метавонед омада интихоб кунед. навори мо аз бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 даромадгоҳ, анами қатори рақами 8 ҷои апаи Обида. Ина рӯ ба рӯи магазини 64-65. марҳамат, биёен 8-ум қатор та охирша биёен. 12 даромадгоҳ даромада 8-ум қатора та охирша биёен. Анами дуконам мебинен. куртои фасони фасон распродажа шидагай. Ӯзи ман шумода нишон метим. Чӣ хел куртои фасон 100 шидагай. На марҳамат бинен. ҳамаи ҳамино паплинай, ҳамашон стилои туркиян, борои туркияй, ҳамаш 100 сомонӣ. чизе мегиред, ҳозираш дар размер ҳастай. интихобуш бисёрай. барои духтаракои азиз дер накунен. марҳамат, то идай фақат и аксия. ина бинед чихе паплинакои хушрӯ бо ҳамаш фасон, стилои фасон кати духтагиай. размерои калонам ҳастай, майдаям ҳастай. ҳозираш даки распродажа нав рафтестай. барои аввал метавонед ки омада харидорӣ кунед, размеротонам меёбед. ина аднатониё агар дар хотир дошта бошед, ё бисёр куртои 250 сомонян. ҳозир распродажа да 100 сомонӣ шидагиян. ҳам қариб ҳамаи ҳами курто қиматиян. ҳозир барои шумо ба хотири ид распродажа кардагиян. марҳамат, ина беҳад фасонай. нигоҳ кунед чанд ранг дора аднатониё. ино доставка надоранд. пуррама шумо да суроғаша гуфту. марҳамат духтаракои азиз, омада худтон аз наздик бибинен. нигоҳ кунед чихе куртои хушрӯ паплинакои фасон. и худаш духтуш 100 сом мешава. и худаш тайёрак 100 сомон шумода пешниҳод шидагай. ина халат абояора бинен. капюшондор фасон аминоям распродажа да 100 сомонӣ. ҳамаи ҳами 100 сомонӣ. иҷа ки ба ҳазур ки боше духтарако биёян ай пеш якта ба якта тамошо кунен, интихоб карда гирен. куртои фасонай мана нигоҳ кунен. аҷоибакан ҳамаш. ина бинед расветкошам хушрӯай. духтошонам фасонай. бисёрш бо туркияя. ина ласои турецки. хулас беҳад куртои хушрӯ пешниҳод кардагиян. ҳозир ман дигар чизошонам нишон метим. метавонед ки тамошо карда интихоб кунен. ана ино ҳамаш чӣ хеле гуфтам, чи лас, чи мисол паплин ҳамаш 100 сомонам қадарай ҳозирашда. ана баъд ҳаст куртои 150 сомонаи фасон. анами куртоошон ҳамаш 150 сомонӣ. бинед чанд намуд моделои фасон дора. мана ҷои апаи Обидаяй. и хонуми зебура шумо ба фикр мешиносен. барои духтарако ира бинед чихе паплинакои хушрӯай 150 сомонӣ. ё размерашон чӣ хелай? ай размери 50 то 60 ҳастай. барои ҳавай дер накунед. ина марҳамат, стилошон хушрӯай. ин намудо чандай двойко? ана двойкои фасон 350 сомонӣ. аз 48 то 56 размер астай. двойкои фасони туркӣ. ана и куртоям ҳами хел кори дастияй ҳамаш 350 сомонӣ. бинен чанд намуд фасон арабский стил. ана ин дуюм ряд чандай? 180 сомонӣ. духтарако бинед чихе хушрӯчанд. молодёжкои фасон доранд 180. мана ин намудош бошад 160 сомонӣ. ана двойкошон хушрӯ нав модель да мадидум беҳад фасон. ана бинед почашай баданам хе курта расветка дора. ана ина ин қисм чи куртои паплин ино размер доран 150 сомонӣ. акадомиш ки мисол иҷада распродажа ғалтагиай кам мондагиай распродажа кардагиян. барои ҳавай то идай распродажа духтарако амин як ҳафтада метавонед ки омада ин рӯз пагаҳ омада гирен. ҳар рӯз бо бори нав мемонена иҷада распродажа да аз 42 то 60 шумо пайдо карда метавонед. ҳозир ман шумода абаяҳорам нишон дидим. беҳад абаяҳои хушрӯ доранд. ана абаяҳои тоза туркӣ омадагиай паплини вишивкадор.
мана 350 сомон ҳиҷобо. мана хушрӯе аст ки интихобш бисёрай, ҳар ранг дора. иҷада рангош бисёрай. ин размерош чӣ хелай? мана ира бинен. то чанда? аз размери 40 то 60 ҳаста. нигоҳ кунед расветкош чӣ хел бисёрай. ҳиҷобои хушрӯ духтарако дер накунед. 350 сомонӣ. бори дигар ма такрор мекунам, ин наворе ки ҳозир шумо мебинед аз бозори Корвон тарафи Тило бозор 12-ум даромадгоҳ ряди 8-ум. ҳамин ряди 8-ума биён то охирша аҷои апаи обида гӯян нишон метиҳанд то на. мана охир ряди 8-ум дай ҳамин нуқтаи савдо рӯбарӯи анамин 64-65 магазин мешава. хулос инаи абаяҳора давом метиҳем нишонтиша. ино чанде? ино двойка бидиян 220 сомонӣ. куртаву абая диден. ана ин сабзуш боша 350 сума киртая. ма ҳозир шумо да нишон додам. и чанд ранг дора. нигоҳ кунед кори дастияй ҳамаш. ручнаи работара чӣ хеле медонен. қиматай мо боша 350 сомонда шумо да пешниҳод кардагем. ана инаму до чанда? ана 220 сомона абаяҳои тоқаша бинен. ёям фасонакай духтарако ба хотири ид бо ҳамаша арзон карда метиҳанд барои ҳаваи духтаракои хушрӯ. биёен аз пеш бинен борора пушаймон намешавен. махсус анамин распродажои 100 сомонашона куртои фасонаи духтаро дохилира мебинен. бо омадед хитон боварӣ пайдо мекунед ки дар ҳақиқат ҳам куртои хушрӯа пешниҳод кардагиан 100 сумида. духтарако инчунин рубашкои фасон доранд. ёям 100 сомонӣ распродажа шидагия. ина нигоҳ кунен. ҷинсай намихе жабкаяй ҳар хелай. озӣ ма ядутиша нишон метиҳам. хушрӯай ҳамаш бори туркӣ. иноям 100 сомонӣ шидагия распродажада. марҳамат бисёрай, беҳад бисёрай. мина пушаймон намешавен. вақт дошта бошед духтарако як бор биёен аз наздик ҳамаша хитон бинен ва боварӣ ҳосил мекунед ки дар ҳақиқат ҳам распродажаи насб пешниҳод кардагӣ ҳастанд. марҳамат анамино ҳамаш рубашкои фасон туника 100 сомонӣ. кадомеш ки двойкая намихе поча доранд 180 сомонӣ. ана инош двойкаям бинен поча доранд. ино бори туркиян ҳамаш. борои вай нестай. бишкек нест, фақат бори туркӣ. инаи киртакои паплинакшон хушрӯайра бинен. ма шумо да ба қадаш нишон тиҳам. 150 сомон. ай 48 то 58 размер ҳастай. духтакошона бинен чӣ хел фасонакай. 150 сомон. интихобш хеле зиёда. чанд ранг дора. духтошам фасоношам ҳар хелаяй. паплинакои тоза хушрӯво. мешуви ҳичи намешаваи паплинора. на духтаракое ки дар корайтона инчунин маладёшкаям доранд. аз ино ман нишон додам нав 180 сума. бо ина аз наздиктар нишон метиҳам. чиқа хушрӯ. стило ҳози мода шидагиан. анаи спорт стилотон чандиян? спорт стил. анаи спорт стилошона бинен. ҳиҷобои спорт стил турецки тоза 400 сомонӣ. чанд ранг дора. 150 сум. хулос ина нигоҳ кунед. 400 сум нигоҳ кунед чиқа хушрӯвай. анамин ваёшон бошад, ҳиҷобошон бошад. аҷоиб ранго. ҳозираш дар размер ҳастай. бори нав даромадагиай. ҳозирашда ҳамаи размерашам меёбен духтарако. дер накунед касе ки ҳиҷоб мехоҳад. хулос бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошед то наворҳои оянда.